ҳамдиёрозани азиз, 20 августи соли 2024 ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи ҷайҳун дар пистазори акаи ҳоҷи Фаррух. Манам ин пистаҳоро ман навор гирифта ба шумо нишон медиҳам чӣ хел бастагӣ аст. Имсол соли басташ нест, соли гузашта ман навор гирифтагӣ будам. Як аҷоиб то гӯшоша баста буд ва имсол ҳам кам нест. Ин пистаҳоро бинед чӣ хеле ки ҳоҷи Фаррух ҳоле ба мо гуфтанд ва дуо додан. Ин баргош хуш шудааст аз сабаби беобӣ, бечора об надорад. Ин пистаҳоро бинед. Соли гузашта ҳоҷи Фаррух ман хиёлам ки 1 тонна бурдагӣ нест, 3 тонна бурдагӣ будааст. Аз 145 то 160 сомонӣ 3 тоннаро ман реклама кардагӣ будам, фурӯхтааст. Ман рақами ҳоҷи Фаррухро ба шумо мемонам ва як гап будааст ки инҷа ба лелчи ки пистаи хом мехӯрдагиам доштанд, ба фурӯш баъди 10 рӯз ба фурӯш мебурорем гуфтанд, хомашро мефурӯшем. Метавонед занг занед, пистаи хомро дастрас кунед. ҳоли ман вай ниҳолашавам. Инро бинед, ҳамдиёрони азиз, ин пистаро бинед чӣ хел бастагӣ. Чӣ хел ки ҳоҷи Фаррух гуфтанд 10 кило, 15 кило то 30 кило бастагӣ дарахтҳояш. ҷо якти дига дидам, равам канӣ. Мана ино бинед. Ин пистаҳо дар мобайн якта бастагӣ, дусета небаста, ин яъне ки соли гузашта бастагӣ буд. Инаш нар мебошад, инаш барг мекунад, гул мекунад, намебандад. Инаша бинед чӣ хел бастагӣ аст. Ана инаша бинед чӣ хел бастагӣ аст. И ҳайрони кадомашро навор гирӣ бастагӣ гуфта. Бози ман инаша мебиёрам, аввал инаша гирама. Ина бинед. Хаку беобӣ таъсир кардаги баргаш рехтаст, худи пистара бинед чӣ хел бастагӣ. дидед. Ана вай бинед чӣ хел бастагӣ. Ине дар пешамон. Ин ҳамин писта худаш як 30 кило бастагӣ аст. Ҳамин писта. ҳамдиёрони азиз, кадом мехоҳад пули калон ёбад, аз муҳоҷирати меҳнатӣ халос шавад, писта парварӣ кунед. Писта ҳеҷ вақт дар ягон вақту замон, дар ягон макон арзон нашудааст ва намешавад. ана ҳозир ин аллакай пухта истодааст. яхташро ман дар пешам шумо бинам. ана мана кафи даст дидед. мана пистаи хандон шудааст. ина пистааш. дидед. ҳамдиёрони азиз, аз ман дархост кунед шумо, ман ба шумо ҳатман дарахти пистаи туркӣ мебиёрам ки аз ин зӯр асту аз ин қиматтар аст. мана дар паноҳи худо бошед.